ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Инак дӯстон, ин саҳар дар муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night ду ҷангвари топи вазни нимёна Мактаби кӯҳна зеди Мактаби нав Камару Усман зеди Хоаким Бакли вохӯрданд, ки муҳорибаи онҳо 5 раунда буд ва тамоми 5 раунд идома дод. Дар ин муҳориба Камару Усман нишон дод, ки ҳоло ҳам ҷангвари сахт аст ва ӯро шикаст додан кори осон нест. Усман тамоми 4 раунд муҳорибаро ба пуррагӣ ба дасти худ гирифта ба рақиб имконият намедод. Ана дар 5-ум раунд бошад Бакли риск карда тавонист ва текдаунҳои Усманро манъ карда ба ӯ зарбаҳои худро расонида тавонист, ки ҳамин гуна 5-ум раундро гирифт. Лекин барои ғолиб шудан ин кофӣ набуд. Ҳамин тариқ Камару Усман бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда 3 мағлубияти пайдарҳами худро маҳкам кард ва аз ин пирӯзӣ дар чашмони ӯ ашки шодӣ дида мешуд. Ин муҳориба беҳтарин муҳорибаи шом шуд ва ташкилот ба ҳар дуяш $50,000 бонус доданд. Оиди Бакли бошад, пас ӯ ҳоло ҷавон аст ва ин муҳориба барои ӯ таҷрибаи хеле калон шуд. Ҳамчунин ӯ дар ин муҳориба нишон дод, ки дар ҳама раунд, чи дар якум раунд бошад, чи дар 5-ум раунд хеле хатарнок аст. Муҳорибаи пурраи турнири имшаба ва дигар турнирҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментарий закрепичуда. Ҳозир бошад суханҳои Камару Усман оиди муҳориба зидди ғолиби муҳорибаи Махачев ва Маддалена. Биёед ҳақиқатро гап мезанем. Ман ситораи калони ин вазнум. UFC ин шоу-бизнес аст ва аз ҳама муҳорибаи калон бо ғолиби муҳорибаи Маддалена ва Махачев мешавад. Агар ки Ислам ғолиб шавад, пас муҳорибаи мо бо ӯ байни шоҳи пешинаи пан-фу-пан зидди шоҳи ҳозираи пан-фу-пан мешавад, ки чунин шоуро тамошо кардан намехоҳад. Имрӯз ман исбот кардам, ки ин муҳорибаро сазоворум, гуфтааст Усман. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем довталабон барои камарбанди вазни нимёна UFC бисёр шуда истодаанд. Тасаввур кунед дӯстон, чанд моҳ пеш довталаби асосӣ барои камарбанд Шавқат Раҳмонов буд. Лекин ҳозир бошад дигарон довталаб шуда истодаанд. Аз Шавқат бошад рӯз аз рӯз аз муҳорибаи унвонӣ дур шуда истодааст. дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран, ҳатман аз канали Паҳлавон гап занед. Рақиби Муҳаммад Наимов Богдан Град аз ҷангидан дар карди асосии турнир хеле шод аст ва миннатдории худро барои онҳое ки ӯро дастгирӣ мекунанд расонид. Ман ба октагон барои дуюм муҳорибаи худ дар UFC бармегардум. Ин дафъа дар карди асосӣ баромад мекунам. Ташаккур ба ҳама барои дастгирӣ, навиштааст Богдан. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, муҳорибаи ӯ зидди Наимов аввалин муҳорибаи карди асосии турнир мешавад ва албатта ки ӯ дар карди асосӣ бо шарофати Муҳаммад Наимов қарор дорад, чунки барои Град ин танҳо дуюм муҳориба дар UFC мешавад. Ана барои Муҳаммад Наимов бошад ин аллакай шашум муҳориба дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. Турнир аллакай шоми 21 июн дар Озарбойҷон дар шаҳри Баку баргузор мегардад ва Наимов аллакай дар Баку қарор дорад. Дар пеш онҳоро маросими вазнкамкунӣ ва муҳорибаи рӯбарӯ интизор аст ва баъд худи муҳориба. Мо ба Наимов вазнкамкунӣ ва худбарқароркунӣ осон хоҳонем ва ин муҳорибаи ӯро бесаброна интизорем. довталаб барои камарбанди вазни сабук UFC Илия Топурия Ҳабиб Нурмагомедов ва Ислам Махачевро танқид карда оиди онҳо чунин суханҳо гуфт. Ҳабиб ва Ислам ҳавобаландӣ карданд ва аз худ одамони муҳим месохтанд. Чунин рафтор мекарданд, гӯё ки онҳо ин варзишро ихтироъ карда бошанд. Ба онҳо гуфтанем ки ором шавед, аз гармии офтоб баҳра баред, дар куҷое ки набошед ва чизе ки ба шумо мегӯянд ҳамон корро кунед. Ӯ чӣ гуфта буд ва бинед ки чӣ гап шуд. Ӯ гуфт ки ман камарбанди худро озод намекунам, ҳатто агар ки ба вазни нимёна баром. Илия Топурия бояд ки ҳаддиақал як муҳориба гузаронад пеш аз оне ки барои камарбанд меҷангад. Дар натиҷа ӯ ба вазни нимёна баромад ва камарбанди худро озод кард. Аммо бошам дар ҳол барои камарбанд меҷангум. Ӯ бошад ҳоло ҳам муҳорибаи таъиншуда надорад, гуфтааст Топурия. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, ҳатто нигоҳ нокарда ки акнун Топурия ва Махачев дар вазнҳои гуногун баромад мекунанд, ӯ ҳоло ҳам Ислам ва дасташро пас зада истодааст ва аз ин ҷо гуфта мешавад ки ӯ ҳоло ҳам муҳориба зидди Махачев мехоҳад. Ҳамчунин дӯстон, ба назар чунин мерасад, гӯё ки Топурия Оливераро ҷиддӣ қабул намекунад ва дар пушти ӯ назар карда истодааст. Ба фикри шумо Оливера барои Топурия проблема шуда метавонад ё ин ки Илия ӯро ба осонӣ шикаст медиҳад? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.